дар толори донишкада филми мустанади хиёнатро тамошо кардем. ростӣ як ҳаяҷони хеле баланд ҳамаро фаро гирифт. солҳои 92 то 97 ҷанги шаҳрвандии тоҷикистонро фаро гирифт. мо медонем ки хиёнаткорони миллат аз ҷумла ҳизби наҳзати исломи тоҷикистон ки ба пули хоҷагони хориҷии худ ин низоро дар тоҷикистон барпо карданд ва садҳо ҳазор нафарро қурбон карданд. ҳозир мо мебинем дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле фаъол гаштанд гурӯҳҳои экстремистӣ террористӣ ва даъват ба низо ба монанди Беларусия ва дигар кишварҳое ки ҳозир дар вартаи чунин рӯйдодҳо қарор дорад даъват месозанд ва мо ба ҷавонон гуфтанӣ ҳастем ки ба ин дода нашаванд.